Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ҳамаи шуморо ба моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯям. Хоб бародаро, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хонаи навбатии мо дар ноҳияи Рудаки, деҳаи Лоҳур, қишлоқи Тубек, аймост где-то 500-600 метр поёнтар мешавад. Мости корвону сини мошин бузург. Хоб дӯстони ки раҳи дидестен, ина раҳи цементблок забурай, ҳама хе полни дарвоза мешавад дӯстон. Дарвоза мешавад. Инами дарахтҳо ҳама мисол ами Хонаи Фуруши ай. Хоб замин 20 сотик замин ай бародаро. Ози хонона болуда хона ё мерем ҳамаша мебинем. Просто площадка замина ози нишон метем. Аввал бинем дӯстон, баъд боло мебурем. 20 сотик замин дора. Нигоҳ кунед, қариб 60 дарахти мевау хеле шинондагиай карочи дора бо ина ҳама мева. Инам ки забор мешава, уҷа дарвоза уҷа метонен ки иҷа отдельный замин ки хона кинен, метонен инаи парам площадка калонай, и парадам метонан хона кинан. Ина диден, и площадка отдельная, и площадка отдельная. Нахи полни бетони баланд бардоштагиай. Инаҷа ҷои гараҷай. Гараҷ кадагиай мисол меша ки раҳи мошин кини нахи бидура гараҷи калон нахи. Хоб лесенса мешава, лесенса ба сета куплет мешава. Уҷа якум, дуюм, сеюм гижда мақсад хона кадагиай. Хоб нигоҳ кунед, ҷа полни бетон шидагиай. Инаи бародаро, и ҳавзшай ҳавзи 16 тона 2 суткада як бор об меоя и тарафо. Наки ҳавз дора, ҳавзиш калонай, обам соз обуш меоя. Акак савол дигар батем, ҳами сотиқш хеле фурӯхта мешавад. Сотиқаки хеле фурӯхта мешавад хуна. Не, фақат ҳамин нархати. Хоб пеши площадка полни ҳамаш бетон кадаге, наги баги нахи забор задаге. Инай боло нишон метем. Полни забор гифтаге, у параш забор надора ҳозирашта. Дарвоза гуфтем ки ай анамҷа мешава. Не забор. Пеш дарахта дарахти ток, пеш хонада. Ай болай криша барои об. Ина хонаи ки ремонт кадаге, уҷа дар хонаи дига астай, ба ёш беримонтай, уҷа ҳамаша нишон метем. Обчи 6 дар хона ай бародаро. Здания ки дидесен, здания 11 паҳмиш мешава, 11 дрозиш, паҳмиш 9 мешава. Хоб бисмиллаҳирраҳмонирраҳим, оз медорем ба даруни хона. Хоб инаи хол мешавад, холш калидор 2/3, 2/3 кондиционер, пол ламинат задагиай, абой кашидагӣ. Якум хонаш айми тарафи дасти рост, дарош нахи полни дабор задагӣ, ҳамаш кагнада кадагиай. Болои ҳама хоно хеле рамка задагӣ фигура. 3/4 хонаи дигариш. Якум хона 3/4 ростаки дуюм хона мешава. Панҷ ба 3 ду тирезаи қафои хона дора. Абой задагӣ, ламинат. Хоб дӯстон, пишти хонара мебинем ай
электриза нигоҳ кунед айбар ҳастай ин ҳама каммақсад калон айда бинехтон хутон мефаҳмед пишти хона калон ай ҷо мондагия барои ягон кор кардан бошава ай пишт мерем нишон дитим хоб семги хона 3/4 абозадагиашам кагна дар ремонтош нав тайёр кардагия як тиризаи пеши хона обши дар хона дар иҷа бари хонада як хонаи дига ҳастай меҳмонхона пулни кафел задагиаш бош пластик меҳмонхона панҷ ба се ду тирза ай пушти хона خب دوستان تا آخرش تماشا کنید ویدیو را نرخ نوش گپ میزنیم نمره صاحب خونه فروشی را میمونیم صاحب یکره زنگ میزنین کدوم معلومات پرا نفهمید پول معلومات پرا را صاحب خونه میتید خب اینجا جای دوشوای ترمیکس داره پول کافل کداگی نیوکلی دوشوای خیلی کلان اینجا جای پاریلکا بیم ساونا کداگی ҳоҷатхонаш ҳозираш дар ремонт рафтаистаам хешкатурш кардаган ҳоҷатхонае ки заминакӣ пушти хона мешава ба эътибор пушти хонаро гуфтем ки хеле калона қариб 1 метр рай калона турбое ки овай криша меяд ина иҷа ду дар хонаи дига аст бародаро и хонаош камтар хонаи кӯҳнаҳан ҷам хия даровӣ мекунем бинем хоно римон надорам якта иҷа тапчанворӣ якта дуранда хона мешавам хеле ремонтош ҳамаш сафед кардагӣ тамом инаи хонаш ремонт дорам хонаш ремонт дорам примерно чанд бошам яка инаи хонаш чанд боша 6 ба 3 инаиш абои задагӣ хоб дӯстон ҷои кухняшам временкай парахатям бо раҳ ай пишти хона мешава ҷои кухняшам инами ҷои временкай озираш дар ремонт накардиам инаиҷа ҷои чакдонхона дедонхонаш бигем тамом инаи раи ки гуфтем ки ай пишти хона нигоҳ кунед қадар замини кушода то ҳамбари хонаро дута раҳ дорад тайси ятай нест қатира
хона баланди да хеле шамола ки хеле соза. ин пешавалида дарахту якчанд кароси кресла. хоб дӯстон гап бизанем. хона қарор дорад бор дигар дар ноҳияи рудаки деҳаи лоҳур қишлоқи тубек 9 метр дарозиш 11 метр дарозиш 9 метр паҳмиш 20 сотиқ замин обши 6 дар хона ҳавзи 16 тона дора дар онҷа нишон додем. хоб нархи хона 470 000 сомон бо савдо мешава ака 470 000 бо муомила дора. номерои телефон 987 83 15 15 ин номеро дар зан занен. ватсап вайбер иморам дора. хоб кадоме ки нашод хона реклама кардани дӯстон зан занед дар номерои админ дар болои экрамдагӣ ҳатман кӯмак мерасонем. кадоме ки хонашон дура метавонед дар номерои админ ватсапда суратҳои худатонро равон кунед. алиш ҳам мешава. ин хона бо алиш мешида ба квартира духонага хати алиш мешава.